ассалому алайкум дӯстони азиз, ин якумин навори мо дар канали арзон теҷе аст. марҳамат, наворро то охираш тамошо кунед, подписатсия кунед бародаро, лайкро гузоред ва дар комментария фикрҳоятонро нависед, колоколчики каналро пахш кунед, ба дӯстони худ равон кунед то подписатсия кунанд ва видеои имрӯзаро сар мекунем бародаро. Якум мошини фурӯшимон ин Nissan Maxima ки соли бароришаш соли 2002, объем мотораш бошад D, коробка передачаш механик, дар ҳолати миёна қарор дорад, ҳуҷҷатош то охири ҳамин моҳ. нархша 20,000 гуфтааст, бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат, шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештарро аз соҳиби мошин гиред. мегзарем ба даюм мошини фурӯшимон. Daewoo Tico, соли бароришаш соли 1996, сӯзишвориш фақат бензин, объем мотораш 1, нархаш 15,000 сомон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, сеҳи мошини фурӯшимон иваз 21015 ки соли бароришаш соли 2004, объем мотораш 1,6 литр, коробка передачаш механик, сӯзишвориш газ бензин, дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 14,000 сомон гуфтааст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои бештар дар рӯи экран. мегзарем ба чорум мошини фурӯшимон бародаро. Opel Astra G, соли бароришаш соли 2000, объем мотораш 1,616, фақат бензин, газ задагӣ нест. умуман ду балони пешаш навай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 38,000 сомон гуфтааст, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. ранги мошин серебристия бародаро, кондитсионер дорад. хеле ки ай суратҳои мошин дидестен, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ваз 2199, соли бароришаш 2000, объем мотораш 06, фақат бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 110,000 сомонӣ гуфтааст. мошин қарор дорад дар ноҳияи Мирсаид Али Ҳамадонӣ. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран навишта шудааст. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро аз соҳиби мошин метавонед дарёфт кунед. охирин мошини фурӯшимон бародаро и Opel Седан ки соли бароришаш соли 1996, объем мотораш 1,6 литр, коробка передачаш механик, сӯзишвориш газ бензин, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархша 35,000 сомонӣ гуфтааст, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 270,000 пробег дорад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. харидорои аниқ боша ҳатман боз арзон карда мешавад. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро, подписатсия кунед, ба дигар дӯстонатон равон кунед то аз видеоҳои мо бехабар намонанд. раҳмат барои дастгириятон.